ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. ҷасади марди 35 соларо бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт намуданд. хабар медиҳад милитсияи Истиқлол. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти ҷасад муайян ва гумонбари ҷиноят боздошт шудааст. гузориши аввалини барнома дар ин хусус маълумот медиҳад. санаи 9 март баъди гирифтани ахборот дар хусуси бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардидани ҷасади шаҳрванд Воскребенцев Ринат Юрьевич, соли таваллудаш 1985, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Истиқлол дар суруғаи кӯчаи Камоли Хуҷандӣ, ҳавлии рақами 51 ҳамин шаҳр, мақомоти милитсия ва прокуратура гиреҳи ҷиноятро кушода шахсияти гумонбарро муайян намуданд. ин ҳавлии истиқоматӣ ба шаҳрванд Абдуаҳадов Анвар Муминҷонович, соли таваллудаш 1970 тааллуқ дошта, дар ҷинояти мазкур худи ӯ ба ҳайси гумонбари асосӣ боздошт шудааст. тибқи маълумотҳои оперативию тафтишотӣ ҷабрдида ва гумонбар робитаи дӯстӣ доштанд. аниқтараш майли майнӯшӣ онҳоро ба ҳам овардааст. санаи 7 март зимни бо ҳам будан мастӣ аз меъёр зиёд байни онҳо муноқишаро ба вуҷуд меорад, ки оқибат ба марги Ринат Юрьевич анҷомид. муноқиша карданамонро медонаму халос. чӣ гуна рух додани ҳодисаро аз сабабе ки маст будам дар ёд надорам. аломатҳои марги маҷбурӣ ба мисли осеби пӯшидаи қафаси сина, шикасти қабурғаҳо аз тарафи росту чап, захмшавии қисми миёни шушҳо ва хунравии шадиди дарунӣ боиси марг гаштааст, омадааст дар хулосаи ташхиси суди тиббӣ. ба ғайр аз истифодаи қувваи ҷисмонӣ, ҳамчунин дар ҷинояти мазкур аз олоти тезу буранда истифода шудааст. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва ҷамъоварии далелҳои эътимодноки тасдиқкунандаи гуноҳ, гумонбари ҷиноят боздошт ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.